чӣ тавр алоқамандӣ доштани фишори ҳавои дохили зарфи деворҳояш аз гафни сохташударо ба ҳаҷми он тадқиқ менамоем. ҳаҷмро бо ёрии ғарғара тағйир додан мумкин аст, ки шумо дар қисми болоии асбоб дида метавонед. оиди тағйирёбии ҳаҷм аз рӯи ҷадвали дар паҳлӯ маҳкам маълумот додан мумкин аст. ғарғараро ба як тараф тоб дода ҳаҷмро кам ва ба тарафи дигар тоб дода ҳаҷмро зиёд мекунем. дар ҳолати додашуда ҳаҷми зарф калонтарин аст. фишорро бо манометр чен мекунем. барои ин вайро бо зарф ба воситаи найчаи резинӣ пайваст мекунем. чумаки манометрро бо зарф пайвасткунонда кушода буда, чумаки дигари манометрро бо фазои беруна пайвасткунанда маҳкам мебошад. қайд мекунем, ки дар ибтидои таҷриба силиндр то нишонаи болоӣ кашида шудааст. фишори ҳавои дохили силиндр ба фишори атмосферӣ баробар мебошад. бинобар ин асбоб сифрро нишон медиҳад. бояд ба назар гирифт, ки манометри дар таҷриба истифодашуда фарқи байни фишори дохили зарф ва фишори атмосфериро қайд мекунад. ҳозир мо ҳаҷми ҳавои зарфро кам мекунем, ки дар ин маврид фишори вай меафзояд. ҳаҷми ҳаворо ба ду тақсимот кам намуда, мо дида метавонем, ки фишор ба 2/1 ҳиссаи атмосфера зиёд шудааст. камкунии ҳаҷми зарфро давом медиҳем. фишор ба мисли пештара зиёд мешавад. ҳангоми камкунии ҳаҷм ба 4 воҳид фишор ба 65% атмосфера зиёд шуд. ҳангоми фишурдани минбаъдаи газ фишори вай мисли пештара меафзояд.